соли равон бори нахуст дар асоси қарори раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода дар қаламрави вилоят олимпиадаи вилоятии ахтарони дониш байни кӯдакон ташкил ва баргузор карда шуд. Олимпиадаи мазкур асосан байни кӯдакони синни томактабӣ ҷараён гирифта, он дар ду марҳила ноҳиявиву шаҳрӣ ва вилоятӣ гузаронида шуд. даври вилоятии олимпиада дар муассисаи давлатии кӯдакистони президентии вилояти Суғд баргузор гардид. дар он ғолибони даври аввал аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд иштирок намуда барои ба даст овардани мақоми ифтихорӣ талош варзиданд. озмун аз 5 шарт: нақл аз рӯи расм оилаи ман, касби интихобкардаи ман, саволу ҷавоб аз рӯи барномаи муассисаи томактабӣ, диктанти математикӣ ва ҳалли кроссворд иборат буд. ҳадафи баргузории ин олимпиада ташаккули рушди ҷисмонӣ, зеҳнӣ, математикӣ ва фарҳангии кӯдакони синни томактабӣ бо назардошти қобилият, шавқу рағбат ва хусусияти инфиродии онҳо, инчунин баландбардоштани сатҳи забондонӣ дар муассисаҳои томактабӣ мебошад. олимпиада имконият медиҳад ки кӯдакон тавассути бозиҳои зеҳнӣ, вазифаҳои соддаи математикӣ ва саволу ҷавобҳои тарбиявӣ истеъдоди худро муаррифӣ намоянд. бояд тазаккур дод ки баргузории чунин чорабиниҳо иқдоми муҳим дар самти рушди малакаи зеҳнӣ ва эҷодии кӯдакон ба шумор меравад. чорабинӣ дар фазои идона доир шуда барои кӯдакон шароити мусоити озмоиш ва нишон додани қобилият фароҳам оварда шуд. ҳадаф аз баргузории олимпиадаи вилоятӣ ташаккули инкишофии зеҳнӣ, математикӣ, баланд бардоштани сатҳи забономӯзӣ дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ мебошад. кӯдакон сарвати бебаҳои миллат ва фардои дурахшон ҳастанд. мо бояд барои онҳо муҳити солим, таълиму тарбияи дуруст ва шароити муносиби рушди зеҳниву ҷисмониро муҳайё созем. пас аз сабқати зеҳнӣ, муаррифии донишу малакаи эҷодиву суханварии иштирокчиён аз тарафи ҳакамон беҳтаринҳо муайян ва бо диплому тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. дар охир ҳамаи иштирокчиён барои ширкати фаъолона дар озмун бо сипосномаи тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардиданд.